ضياء منه القمر يستحيي كل النساء تود أن تكون مثلك يا عائشة بنت أبي بكر حبيب رسول الله فازت بقلب. Ассаламу алейкум, тамошабинони азиз. Шумо дар ҳама каса ба канали мо. Имрӯз душанбе, падҷон. Имрӯз душанбе. Мустафо сулфа ҳай. Нагирифтам, намедонам чӣ ба ҳам қатисти сулфа мешавад. Фотима каси мере. Где мамина машина? Где наша машина? Машина. Это наша машина? Пойдем. Пойдем. Подожди. Иди. Иди. Сюда. Ихтармада пешим мешмана. Машинам прилёй. Садись. Ида машина очаш ҳар чӣ дара медра да кофтико медра и кукуруз шоколада намахай машина ҳама причирка ё бисмиллаҳи роҳмани роҳим машина ҳар рӯз гарм мекард мирӯз гарм накардам ҳаво гарм хонао гарм хел кардам машинам гарм Фатима. Я 2 минут так бестем ба. Мерем Кати Фатима. Куда идешь? А? Фатима. Фатима. Красавица. Ой, машаллах, ахи. Ой, машаллах. Тарих швакима. Мурасиден. Дверь открыта. Мурасиден. Куда машина парковка када? Садики мо. Садики Фатима у Мустафо. Шруай ранги сказка. Тебе нравится? ҳар саҳар куме биёримшона бегаҳ ку ба як азобе мебаримшона намераванд хона патом духтарам патом намераванд бегаҳда иҷа пурри кӯдак мешава як ҳодиса хушрӯ мешава намераванд дига хонаи исрафтан беҳад садики тозаи тамошабина ирӯз аз садик омадам саҳари хӯрак ҳам дандон ва даргири стоматолог рафтам дандон мавай кард нервиша киште дига тоқат накардам дору фоида накард нервиша гирифтан дандон ҳам ҳам бигем карах не Мустафо ҳай дирӯз садик нарафт дар пеши хонаи нахали инҷои футбол не ҳечка нест даинҷа иҷозатш додам мошин чи ҳай дора велосипед ман нав омадам парковка кардам мерам хона як параи сарма дар гирифта худо душмани одама дандон дард накуна ҳамихе дарди нотоқатоваре ҳаст ки Мустафора бине зинаш камтар пастай баланд кардан дар кор муҳаммад мактавда Фатима садикда намози пеши мешед рӯз ҳар доштам муҳаммад Мустафода куркои асени якхела гирифтам кросовки се намуди кросовки баркадиян хай бигире гуфтам бачаома очатам шароит дора бигире нағалти велик майдаи чӣ халене ки дар Новосибирск велики калон дошта истез меғалти зинша камтарак баланд кунем созаиша ба фикрам Я квадрат сейчас поеду. қадиш пастакай Мустафора силфа ҳай дору шуде мидонам дору шуде 17 градус гармай берин
намешина да хона. далеко нара, майли ма хона мерам. خیلی ماشین مشتن در کره چرکینی بچیده ماشین مکان در کجا پارک بکنم میشم. тамошобино иҷа ма мигем ки ҳози айрӯзе ки хона ра гирифтагим пили ову светари наспоридам барое ки хона ҳама ба номи бигем ки ҳами энергосбит ҳамино ҳамаш ба номи соҳиби хона пештара буд. гуфтан ҳамаша ба номи худат аввал мебиёим ҳамун энергосбит ба номи худат мекунӣ ана баъд через приложение метавонӣ ки буспорӣ. ана иҷа ҳамуҷа рафтаистам ҳози бигем дрини шаҳр дахада мошин ҳай намекунам кам кам тарс ҳаст. ана шаҳри калона сад накунӣ ҳоли ман хеле мобайни шаҳр да самостоятельно гаштагӣ нестам. гаштагим агар ягон бигем ки ё ки шавҳарам да барам боша ё ки ягон касе ками раҳрура нишон бися просто ман хушрӯ метавонам ҳайкада леки раҳрура куҷо рафтан дар кор чӣ хад ман гум мекунам. дам як кас боша ки пешакӣ мара тез тез буга ман мефаҳмам ҳози яки қа профессионале нашдам ки да барам навигатор монумо айри навигатор дида дида равам перепутат мекунам навигатора ҳози намефаҳмам. хай кӯшиш кардастам ки ёд бигирам. баъд як гала савол додаген дар комментария ва подписчикони азизи меҳрубон хоҳиш мекунам ҳами комментария бинависен. ман мехонам ҷавоб метиҳам. бо ҳами кам комментария менависен бо ҳамаи комментариҳо ватсапа мебиёя. ман кор мекунам узри зиёд ман кор мекунам дар ватсап танҳо кадоме ки кор кардан мехоҳа ҳаваё бинависа. дар комментария ман мехонам албатта дар видео ҷавобҳои саволотро наметиҳам. хулоса барои музикаҳое ки мегӯем ку ҳамин музикаи номша бугу силкаша бугу ман намедонам. дар ҳақиқат ҳамин номи музика номи силка интерьёра намедонам. ман ҳам айрӯи ҳар хела видеоро скачат мекунам айрӯи ҳамун видеоҳо мемонам. тамоман номи музика силка итари намедонам. ман ҳамин айрӯи ҳар чӣ марам мегӯем ки музика гирифта хушрӯ када видеома монтаж мекунам. инаш як дуюмаш. мегӯянд ки як дусе апа ба фикрам ҳамхе комментария навистанд ки ана ина ҳамаш дурӯғ будай ту шавҳари бой кадӣ хонавдари мошини ту ҳамаша шавҳари бой кадагӣ ту ихе. тамошобинони азиз худованд ҳамара соҳиби шавҳари бой кунаву лекин бигем ки барои шахсе ки камтарак ақли худша кор бифармона ман хона мошин ҳамаи чӣ доштум ба шавҳар кардам. баъдан ҳамиёра руководствои компания на конца концов ман москва рафтагим мара да як зали калон ҳами пулора бировардан додан ки сайда ана партнёр шида нами қадар пул мегира ина бировардан да дастам додан. охи ҳамаи и да шоҳидии шумо шидагӣ буд. апои азизе ки ҳам хеле гапо менависен чӣ дар корай чӣ дар кора худованд ҳаматона соҳиби шавҳарои бой куна шавҳарое ки дорен бойшон куна. лекин агар бовар кунен ҳамин шавҳаротон ё ки шавҳари марам боша агар миллиардер шаванд мошини хона ягон занда намехаранд. ман гарантия метиҳам ягон занда мошини хона намехаранд. ҳами хурданит ҳаст айсарат ов намечака дастатична анамихе зиндагӣ мекунӣ. хай алҳамдулилла беҳисоб шукри худо мекунам. ба фахрам намекунам ки ман ихали дорум ухали дорум. ҳамаи и айсари ман мемона. ҳамаи мо ҳами 1 метр кафан мебарем ё намебарем. барои ҳамин қа ҷонкании ма барои ҳамин фарзандомай барое ки як хелот менависе ки беақли чӣ ба шавҳар кади ҳам хеле менависен. бовар кунед агар шояд ки ман мақсад на хона на ҳичи намедоштум ҷои кор намедоштум шояд шавҳар намекардам. дигар зано бар ин рӯз то бегаҳ шава то саҳара кор мекардам ки барои кӯдакома як кулбаҳакам бихарам. алҳамдулилло ҳамаи и шароитора доштум. ман дастаточно мегӯям шароити доштум ки барои худ ман бо и шароитам муҳайё кунам. иншоалло ҳамаи саволотон да бо ҷавоб метиҳам. ана наворҳое мешавад ки бо бигем ки саволое ки бо ҳастанд ҷиддитар фикр карда ҳама саволотонда шоби шумоям ҷавобҳои худтона гирен аниқ иншоаллоҳ метиҳам саволотонда ҷавоб. марҳамат бо саволо боша дар комментария бинависен. имрӯзашда ҳамиқаш ба фикри ма дастатична.
тамошобина Муҳаммад Мустафоро овардам тренировкада мондум. Мерам харид метунам ҳозир барои ифтора оши брида кардагӣ ва ҷурғот майда-чайда мегирам мерам. Тамошобино успеҳ кардам. Муҳаммад Мустафоро мондум майда-чайда гирифтам. Я торти песочный майда-чай гирифтам. Модам ки апам салат када оши бридара барвақтар кадаги будем нав духташа ва ё шом хондестиян ҳозир мара мехонам насиб иншоалло и ифтор мекунем. Ина ифторши тавақта мекашем авқота кукурузои нав буромадаe ебни ё буромадаги будан ман нав дидам ҳол наган ки Сайда нашли якум бора дида истай гуфта. Хай намахай. Так. И апельсин гирифтам. Апельсина беҳад нағз мединама. Ай ма мевагина. Меваи нағз медидам. Хлопка гирифтам. Иш ҷурғотай. Дуғ. Дуғ. Иш ҷурғотай. Дари чӣ? Дари балкон вай бери гармая чай. Хай ҳози мепӯшам. Ҳози мепӯшам. ҳам хеда дойғистам хушрӯбай ки аз он меояд. Бисёр накаш се касаке. Кор дора. Акаба сена. До сена кадавдим ку. Се звола гиштам. И тара чорта кадиша. Се такава. Бас сабиш хубай. При хамир мешавам аҷа. Антаран. Ай овуш бардор. Герот не овуш. Салата да булош биресин? Он робиyor без oldu. Abi. Kaç ton falan. Ya da aldık ne?